Салом алейкум, ҳама каса созен хубен подписчико. Мехостум яды хали чақчақҳои адушӣ кунам, хелаши дасторисумам гап назадагим. Инагда як хел вақт шав вақти хов мешава, хов мекунам, сара да ҷога мемонам, фикр мекунам, як галат чиз пеши рӯ мебиёяд. Я замонаи шидае ки насиҳатгар наркомано шудиянд. саҳар то бегонира нашара задагӣ, банга задагӣ, кристалли шиша задагӣ ҳуш надора. айдастаи наркоманира як хелаш дига дар хонааш на оташ мон, на очаш мон, на зану гудакаш мон. ҳама буромад рафт. И ҳамахали одамо дар инстаграм мешинанд, мардум насиҳат мекунанд, дар бораи инагда дар бораи ҳарому ҳалол гап мезананд. ана ман ҳайрон мешавам хали блогеро дада. охи оқи падар, аввал ай семьяи худат сар кун, аввал ай худат сар кун. шармандагита камакак обрӯта нигоҳ кун, наркоманита бас кун, як гирда атрофта нигоҳ кун, як падару модарта нигоҳ кун, як зану кӯдакта нигоҳ кун. шикамоя мо сераю гӯшнаанд дакиҷоанд. ана баъд уже ҳақ дорӣ ки як каси дигара насиҳат кунӣ. бародаро, дар ҳамин интернет нами кадомед ки нами соф кончиниен ку тамоми вес интернет, вес мардуми тоҷик медона ки ту уже як кончини наркомани уже да ягон ҷо ба кор намери ку намо тари илтимос да видеоот насиҳат накун мардума дига халқ нагӯ, дига бас ку. бира ба номи худо як ҷогаак ҳамон сар табмон у дунёта фикр ку, бас ку инами корота. ё ки одам шав баъд насиҳат кун, ё ки насиҳат накун мардума. Ти як кончини уже.